Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Сомонёнда қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи ноҳияи Файзобод, аз ин тараф бошад чораҳаи Файзобод, маркази шаҳри Ваҳдат. Дар ин ҷо Доми Ваҳдат бо мағозаҳош ва хонаи имрӯзамон дар се мошинаи мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Дар се мошина қарор дорем. Айни замон чӣ хеле ки мебинед сохтмони бино идома дорад. Дар ин ҷо ҷои лифт ва чӣ хеле ки мебинед шито ҳамаш часпондагӣ, ҳамаи симо гузарондагӣ. Хонаи имрӯзамон мана ҳамин хона мебошад. Ду хонага бо масоҳати 78 метри квадратӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо якум ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, бино ба пуррагӣ бо ғишти пухта сохта шудааст. Ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Хонаи имрӯзамон духонагаи палнатсанӣ мебошад, яъне ҳар ду ҳуҷраш тиреза дорад, ошхонаам тиреза дорад, 78 метри квадратӣ. Ва ин манзараи хона. Дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактабҳои Аҳмади Дониш ва Крупский, коллеҷи тиббӣ, коллеҷи статехникум, садикҳои Лола, Нилуфар, Ремезе ва боз 4-5 таи дигар масҷид дар наздикии хона ҳаст. Хулас минтақаи хуб мебошад. Ва ин дӯстони азиз ошхона. Инҷа бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом. Нархи хона бошад 380 000 сомонӣ, 34 500 $, 3 120 000 рубли русӣ. Боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Хона дар се мошина ҷойгир аст. Марҳамат. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.